хушхабар дорем. барои он нафароне ки аз гирдугӯшаи шаҳри Душанбе ҳавлии калон бо нархи арзон мекуфтанд. биёед рафтем якҷо ҳавлиро мебинем. хонаи дуошона дорои 5 ҳуҷра мебошад. дар ошёнаи якум 2 ҳуҷра ва як ҳуҷраи дигар барои ошхона ба нақша гирифта шудааст. ин якум ҳуҷра. ана инаш дуюм ҳуҷра ва инаш бошад сеюм ҳуҷра. ана ҳамонест ки барои ошхона ба нақша гирифта шудааст. зинапоя ба дуюм ошёна. ҳавлӣ дар сари роҳи калони Душанбе Ҳисор қарор дорад. маҳаллаи Шуроби Искандар. масоҳати замини ҳавлӣ 5 сотиқ мебошад. ин чорум ҳуҷра. инаш бошад 5-ум ҳуҷра. ногуфта намонад ки хона дар наздикии мактаб ҷойгир аст. ана инаш бошад 6-ум ҳуҷра. обу барқ доимӣ буда ҳамаи ҳуҷҷатҳои хона ҳаст. нархи ҳавлӣ бо $75,000 ё худ 820,000 сомонӣ. сари ҳар як метри квадратӣ 3000 сомонӣ арзиш аст. таҳхона 90 квадрат аст ва онро метавонед ошхона ҳам кунед. то шаҳри Душанбе 7 километр ва то маркази Ҳисор 5 километр роҳ аст.